Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. Овозаи ман аҳамият надиҳед, овозаи ман беҳад ҳамсал гирифтиян, намедонам барои чӣ. дирӯз нормалӣ будак, лекин саҳари хестам, ҳатто гап зада натонистам. умуман ҳозир бо камтар чои гармам хеле чизо хӯрдум, баъд гулҳо камтар нақс шуда. имрӯз дароз рости гап ман саҳар кати хестам, ҳамин аҳвол будум, гуфтум кӯдакои сади гусел мекунам, хоб мерам, дига ҳеҷ кор намекунам гуфтум. лекин бо дилим тоқат накард, дина гуфта будам ки самбуса мекунам, пирог мекунам, бо бинам ки нон неста, бо хамир кардам. умуман гӯям майда кор бор кати машғул шудам, бинам ки аллакай ҳозир соат 3 шуда, нав корума буд кардам, охирон партияи нонора мондам. самбуса кардам, пирог кардам, гӯям мехостам бо пилисос кардам хонаҳоя. рости гап ҳозир вообще хушум надодаист пилисос карданда, барои он ки беҳадам хел монда шудаги ҳастам. ҳамин корҳои ҳамин рӯзанга гӯям ба зур кардам, ман ҳамин дору хӯрда гӯям гаштам, фақат берунам хел шамол хестам. ман гӯям дӯстони азиз, ҳамин аҳвол шавхарам низ айман бадтар, ман айваё хостам духтур рафтан, лекин ҳеҷ канест хонада Салмон нигоҳ кунам, чӣ қадр гуфтам очам низам хеле касал ҳастан. барои ҳамин унҷо бурдан намехоҳам ки масалан бо оғои мазашон нест, наметонанд. барем ба ҳавай гуфтум хай монум, бо гуфтум ки телефон кунам духтур биёд, бо телефон намедонам накардам. ҳамхал яке агар ки шавад пага мерам, яке нашавад хай телефон мекунам, намедонам. мехоҳам ки укол гирем, барои он ки дору кати нашудестаям, қа дору сироп гирифтем, неки всё равно бо ҳамихел рафтестем. анамихел дӯстони азиз, ман шумода пухту пазома нишон метиҳам ва рафта гӯям хоб мерам, барои ки баъзу рост дадам ҳаминҷода. ҳамин рӯз ман 2 қабат халат кати, ҳамин халат бо ҳам бандни халат печонда, барои он ки ҳеҷ умуман гарм намешид. пеш плитада рафта мешидам, хонада рафта имрӯз волоҳома тинук кардаму хамир кардам, гӯям ито ман гарм нестам, гӯям хина хӯрда гаштам. манам дӯстони азиз, пухтупазои имрӯзаи ман кардаги пергамин бумага ин вай нон олам ҷӯш баханак нашда тарафонам шу самбусаҳои нишонтонтим. на ин самбусаҳое ки пухтум имрӯз, бо ҳатман ҳамаша сёмка кардам, хай дидагӣ ҳастин. ва инҷода пирог бо варении малина кати кардам, то ки ҳамин малина ҳаст, клубника ҳаст. рости гап ман фикр кардам ки жидки бад нест, лекин жидки будай, хай ман кардам ин пироги саросема, барои он ки ширинӣ ҳамахали чизо аллакай тамом шудагӣ ҳастанд. баъд гуфтам ки ягон ширинӣ кунам, то ки хӯранд кӯдако. мана ин ноно ранги булочка шудагӣ ҳастанд, ҳамахела ҳалтад. ва охирон мана охирон партияш дар инҷо ҳаста, вале бо стирка мондан дар кор, плитая посудои шудум ҷобаҷо кардан дар корум, ман гӯям
ози дастархони хона ҷамъ кунем, барое ки дар нашта зуволаҳои нон будак. Салмона хайрият ки хобаш бурд, барои он ки умуман ҳамин рӯз хоб нарафта, фақат бедор. хаям хеле дӯстони азиз хостам видео кардан хонада, барое ки кухни хунук ва инҷа руштудаш беҳад безеб ва берун пас мурд на ҳаво гирифтагӣ. Яке аз тамошобинон ҳастанд ки апои Нилуфар, шумо чанд кило, барои чӣ шумо фарбе намешед, шумо диета мекунед ё ки чӣ? Не дӯстони азиз, ман умуман диета гуфтани не, ман чизе ки хоҳам чанд қайқи хоҳам мехӯрам ва фарбе намешам. Ҳамин хел одамое ҳастанд ки масалан ҳама чия мехӯранд, лекин фарбе намешавад. Ман ай ҳама одамо ҳастам. Дар ҳақиқат леки гуфтанд ки ман Россияда ҳастам, боду ҳавои Россия манда маъқул ҳаста, ки барои ҳамин ман хароб намешавам, фарбе мешавам. Манам вақте ки Россияда будам беҳад фарбе шудагӣ будам, боду ҳавош маъқул буд. манда умуман гирем Россияда нағз масалан фарбе будам гӯем. Инҷода ҳамин хел ҳама вақт ҳозир 64 кило 65 кило будам. Ман бо 1 кило хароб шудагӣ ҳастам, 64 шудагӣ ҳастам. ҳамин хел стандарт ман ҳамин 60. Россияда рости гап ҳамин намедонам чанд кило будам бигӯем, барои он ки баргаштагӣ набудам. Фақат вақте ки ҳомиладор будам, ҳамон вақт бармекашидам ки 70 кило будам. Ман ҳозир 64 кило ҳастам. як хел одамо 64 килода беҳад фарбе ҳастанд. Ман беҳад қадам баланд ҳастам, беҳад не 170 ман ҳастам, 171 ёки 2 3 ҳамин хел 70-73 ҳастам. ва барои ҳамин 64 кило, ман 64 кило не ки ҳамин қадам ман хароб метобам. вақте ки ман ҳамин ҳомиладор будам 70-73 кило будам, ба фикри ман авай идеални вазни ман буд гӯем, манда маъқул буд. вақте ки ман ҳамин 70 кило будам гӯем, нормални будам. Ман ҳозир низ дар назари ман нормални ҳастам, лекин ба фикрам бо камтар харобтар ҳастам. хай умуман гирем ҳамин хел. дар бораи харобшавӣ ман намедонам ки чӣ хел хароб шудан дар кор. асос масалан нахӯрдан ин не, асос нағз бояд хӯрен. масалан ҳаракат кунем ки чизои жирнию, хеле хамирию, хеле чизоя кам кунем. полностью нагирен, балки кам кунем. ва ҳатман ҳаракат кунем ки бисёртар об хӯрем. ай ҳама чизи нағз ин об ҳаст. ҳамин гушна шудани об хӯрен, ташна шудани об хӯрен. ҳамин ҳама вақт ҳаракат кунем ки об хӯрен ва ҳаракат кунем ки авқота масалан бисёри бад нахӯрем. як обед бошад камака кашида хӯрем, кам ва тез хӯрем. масалан дар як рӯз 3 бор 3 косаи калона пур накунем, нахӯрем. кам хӯрем. як косаи майдача саҳар, масалан косаи майдача обед, ҳамин хеле. ва масалан давоми рӯз да перекус кунем. масалан ягон мевагӣ хӯрем ё ягон печени ё ягон ҳам хеле чизо хӯрен. агар ба фикри ман нағзтар ҳастам. ман худам ҳамин хел ҳастам. ман ҳамин хонада бошам ҳама вақт кам хел мехӯрам. хел гӯй ки штоби як бора 6 обеда масалан ҳама чӣ хӯрам, хел наметавонам, ман намешавам. ман ҳамин як авқота масалан обед мехӯрам, камтар тамом. баъди вай бо ягон чизи дига, масалан ҳамин рӯз ман самбуса кардам, бо шӯрбо буд, бо пирог буд. ман танҳо ҳамин самбусаша хӯрдам, тамом. масалан хай касал ҳастам, гӯем кам хӯрдам самбуса, лекин ҳамин хел вақте соз бошам ман масалан ҳам шӯрбо самбусаву бо пирогу бо хеле ҳамаша хӯрда наметавонам. ман ҳамин якташа мехӯрам, ё масалан авқоташа ё самбусаша мехӯрам, тамом. дига айн чи бисёр намехӯрам. бо аллакай саат 3-4 мешавад, ҳоли вақте ужин нашуда ман аллакай бо гӯшта мешавам, бо ягон мевагӣ бошад, ягон масалан ширинӣ бошад, мехӯрам. анам хел нависен шумо дӯстони азиз комментарияда ба фикри шумо ва чӣ хел шумо умуман харобшудагӣ ҳастен, ягон диета доред, надоред, аҳамият метиҳен худтонда ё ки не, асосан он ки зиқ нашавен. анам хел ман фикротонда интизор ҳастам. дӯстони азиз
соати 8 бегонида мода уборка рафтеста. Диден чӣ хел ҳама дивани худаша уборка кардеста. Влажная салфетка кати диден ҳама тозагӣ уборка шуштану чангои тоза кардеста. Али худ тамали. Сир бо поянашан шунавис. тоза шудестай Сиёвуш? Ялаққас кардестай? Салмон ҷуда хулиганӣ кардаштай? Хоб намерад? Манга ҳар дафина. Маладес ана Сиёвуш. Ҳама ҷош тоза кардестай кати апаш. Апаша бинан чӣ хел умничка. Садик дигар роӣ накунем шумоя магарима. Пага саҳар кати хезен пилисос кунен, полора шуен. Маладес. Чистота. Ҳамиқа ба чистота. Ва полшӯйда гузаштан. Вай хона рафта. Салмон. Салмон шмошти бозӣ кардам. шумо хоб гуфтани гап шумода неста Салмон. хоб намерен шумо рӯзонада, фақат шабона тамома. Хай главное ҳамун шабона хоравен шида. Сиёвуш биё ҳамада хай гохи. дӯстони азиз, ҳамин кати влога ба охир расонем. Ман камтар кор дорам. Коруман буд мекунам ва мешунам якбора монтаж мекунам видеоя. раҳмат дӯстони азиз ки комментарияда фикротуна менависед. Ман интизор ҳастам. Ман ҳамаша мехонам. ҳатман бекор шавам. Ман сразу медорам якум комментария мехонам гӯем. ана мехал дӯстони азиз хайр дар паноҳи худо бошен. ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хайр.